Дили бузург, вале тифлона. Хандаҳое, ки аз дидани оно ҳама шод мешуд, ҳама рӯи дастам мекард, ҳама муҳаббатам медод, ҳатто зиндагӣ дӯста медошт. 7 сол пеш ман 18-ро пур кардам. Ҳанӯз дунёи ҷавониро, орзуҳои хому кӯчакамро ба амалӣ кардан шурӯъ кардам. Чун зиндагӣ дид, ки бузург шудам, бозиҳояшро шурӯъ кард. Ман ҳам истод нашудаму бо ӯ мубориза бурдам ва имрӯз ҳам расид ва қадам гузоштам ба як зинаи наву устувори зиндагӣ баҳри иҷрои орзуҳои дигар. Хелеҳояшро амалӣ кардам, хелеҳояшро аз даст додам ва ҳанӯзам хелеҳояш дар қалбам ҳастанд. Мавлудам муборак! Шукри он Худое, ки маро офариду ин зинаи навро ҳадиям кард. Шукр, шукр. Беҳтарин таронаю қиссаҳо дар портали Шаҳло Сайфиддинова.